салому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи накау тиҷи қарор дорем. Дар ягон ҷо ба ҳузури шута лайк азер ки мо боша видеоролика сар мекунем. дӯстон, мо аллакай шабакаи дуюми худмона кушодем ва аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки дар шабакаи дуюми мо яъне Taj MMA обуна шидана фаромӯш накунем. Чунки дар шабакаи Taj MMA низ хабарҳо, мусоҳибаҳо, прямои эфир, биографияи варзишгарон ва хайлайтҳо пешкаши шумо мегардад. Ссилкаи канал дар описания. чӣ хеле ки мо шумо медонем, якчанд соат пеш набарди бародармон Лоиқ Раҷабов дар турини Гран При ПФЛ баргузор гардид. дар се раунд бародармон Лоиқ Раҷабов бо қарори 11 доварон ғалабаро ба даст овард. сар мекунем ай раунди якум. аз дақиқаҳои аввал Лоиқ зарбаҳои аламовари худро ба ҳадаф мерасонд. ба Александр Мартинес ягон имконият намедод то ки ӯро зарба занад. дар дақиқаҳои сеюми раунди якум Лоиқ Александро аз по афтонид ва дар гарди худ ба рӯи ҳариф зарба мезад. ҳамин тавр натиҷаи раунди якум миқдори зарбаҳои ба ҳадаф расида 24, зарба бо даст 13 то, зарба бо по боша 5 то. дар 39 секунди охир Александр ба сари худ зарбаи паҳлӯиро аз тарафи Лоиқ қабул мекунад ки аз паҳлӯи сар рехтани хун сар мешавад. раунди дуюм. дар раунди дуюм дар дақиқаҳои чорум Лоиқ бо як тейкдауни зебо ва олӣ Александро аз по меафтонад ва миёни ӯро аз худ мекунад. боз дар 1 дақиқаву 30 сония мондан Лоиқ Раҷабов бо як лоукик Мартинезро аз по афтонид ва бо таври аз якдигар муҳофизат кардан раунди дуюм низ тамом шуд. раунди сеюм. раунди финалӣ. дар раунди финалӣ Лоиқ якчанд бор кӯшиш кард ки корро ҳар чӣ зудтар бо усули боғӣ кардан ба анҷом расонад, аммо ин тавр нашуд. не ки ба рақиби худ имконияти зарбазаниро надод. бо дар дақиқаи 357 Александро аз по афтонид, аммо дар партер Мартинес худро хуб ҳис мекард. дар дақиқаи дуюм Лоиқ Раҷабов бо усули рақибро бо по ғалтондан, яъне подсечка Мартинезро хеле хуб ба замин афтонд ва дар давоми ҷанг боз бо як тейкдауни дигар Лоиқ ҳисоби худро ба ғалаба наздик кард. дар кунҷи Лоиқ Зарух Адашев буд. Зарух Адашеве ки дар яке аз промоушенҳои беҳтарин яъне UFC баромад мекунад. ба Зарух Адашев низ ташаккур мегӯем барои дастгирӣ ва маслиҳатҳои хуб додан ба Лоиқ. ҳамин тавр натиҷаи ҷанг. миқдори зарбаҳо 69 ба 44, зарба бо даст 25 бар 13, зарба бо по 15 бар 18, зарба дар партер 29 бар 13 ва миқдори тейкдаунҳо 6 бар 2 мебошад. ин ғалабаи дурахшона як бори дигар ба тамоми мардуми тоҷик табрик мегӯм. бигзор ҳар як варзишгари ҷавони мо дар арсаи байналмилалӣ парчама баланд бардорад. ин ғалабаи ҳамаи мову шумоа, чунки Лоиқ алами ҳамаи мухлисони ММА-ро аз Мартинес ситонид. хотиррасон мекунам ки дар ҷуфти дигари Гран При ПФЛ Клей Коллард бо Рауш Манфиёи бразилиягӣ вохӯрданд ва дар ин набард бо қарори 11 доварон Рауш Манфиё ғалабаро ба даст овард ва акнун расман санаи 27 октябри соли ҷорӣ Лоиқ Раҷабов дар финал бо Рауш Манфиё ҷанг хоҳад кард. дӯстон, ба фикри шумо оё Лоиқ Раҷабов дар финал Рауш Манфиёро шикаст дода соҳиби $1 миллион шида метавонад ё не? фикротона дар таги ҳамин видео ҳатман нависен. ман ҳамаша мехонам ва беҳтариношда лайк мемонам. ҳозир боша лайк мондану подписатсия ва зангулачаро лоукик кардана фаромӯш намекунед. ман бо шумо ай пешти видеои навбатӣ мешавам. дар видеои навбатӣ вомехӯрем. ай хотир набуро, ту беҳтарини. хайр. Let's go Tajikistan! No translation needed for that.